چون که اساسا راهبراش فункცияи охрана اجرا میکنن как инкассатор бо пула бурданад фаҳмиден ҳамун ресурса дузида бурдан ба ҳама хел функция اجرا میکنад ҳам боло-болош به زندگی خوب метан поён аксар ақатори то даже полковник роҳбарое ки ҳастанд лода زندگی خوب наметан это иллюзия барои ватана дӯст доштан ҳамаш иллюзия метан ки чтобы ту фикр кунӣ а так во ҳамаш уже хориҷада ҷоҳошона бурдагиянд авлодошона бурда ҷо карагиянд ҳар хеле гурӯҳ дуруға мегӯянд ки ман уҷада роҳӣ кардам одамо ма уҷада карочи одамои мо кор мекунанд маълумот рӯи и дуруғай ман шуморо мегӯям и давлатода ҳайко вақте ки ҳатто ман гуфтестам шумода и давлатода то ман гуфтагиам шумода ки ман реальный партизанам вақте ки реальный партизанӣ инами нахона инами казарма бори инами ҷои ман шуморо гуфтагиам ҳар як кадомуда гуфтагиам ман записонда дигарошта любойшта бугӯ ки хоната запис кун любой чи роҳӣ кун бугӯ и партизанода ман онлайн режим қати видеовизив қати гап зада нишон додагиам 2 солу 3 сол нишон додагиам партизанои дохили тоҷикистонда ки чӣ хел аъзо буд метан барои ресурс ки барои ресурса соҳиб шаванд барои шумо бояд ҳама вақт моддаи 13 дар каллаи ҳар як кадомат бошад моддаи 13 конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон чӣ коргари мақомоту чӣ мухолифу чӣ муборизу чӣ муҳоҷиру зиндагӣ дар моддаи 13 озодӣ дар моддаи 13 дар ресурс инами мондагии ма ҳамиҷада ресурс пул қати ҳуҷум кунед партизан бояд ҳама вақт ҳушёр бошад ҳар як коре ки мекунӣ миллион бор анализ кун триллион бор анализ кун чӣ хел мешавад асос моддаи 13 бояд ай фикрит набурояд он чизое ки шуда гузашт он чизое ки шуда истодааст аз ҷониби чи одамое ки сохтагиянд дар хориҷ дар дохил сохтагиянд ки шумо ҳамҷа дуроен лавушкада афтен анау чизода шумо бояд бовар накунед шумо бояд аналитически способност дошта бошед ҳар як партизан фаҳмидем фикрда ҳайку ман тара гуфтагиам фикрда ҷанги шаҳрванда киҳо командир буд ай киҷо буд чӣ хеле омад чӣ хеле рафт бовоту падаротона чӣ хел кишт анамо ай хотирит набуровад айни ҳол лидерое ки айни ҳол таъин кардагиянд киянд чӣ хел ҳамун одамо ки алоқаи хешу табори муносибат дорад бояд инам ай хотир набурорад фикрат дига ҷобанд нашавад фикрат детайлна анализ мекунӣ як варақи сафеда мегирӣ киҳо буд ҳамуно ай киҷо буд барои чӣ ҳозираҳош ай киҷоанд чӣ хеле алоқа доранд чӣ ба аҳмун ҷаанд ҳар як тигира бояд ҳар як кадоми ту донӣ ду сеюм клан гумошта шумо медонед уже гумоштаҳои дохил нашидестай асосан хориҷа истифода бурдестанд асосан духтаро ҳаст урусое ҳастанд ки забоное ки дига миллатое ҳастанд ки забони тоҷикӣ чотка ёд додагиянд паспорти хатлон асосан ки чанqa тилло мебурорад чам 3 миллион 4 миллион доллар ака ҳисоб кун ки 365 рӯза 365 миллион доллар это то что мы знаем то что ки мо медонем ресурса ки ҳама қабул мешавад а вақте ки мо точно ё сири давлатӣ кардагиянд медизанд ҳама одамое ки медизанду хориҷа нами давлат любой ҷода фаҳмидем ё ягон вақт ягон каса ном наметан ман шуморо мегӯям ман худам азобиша кашидагиам мана любой хе карагиям ман тан наметавам ман инами соат зиндагӣ мекунам гуфтагиам любой время записам гуфтагиам инами соат зиндагӣ мекунам ман дига вақта зиндагӣ намекунам барои ҳамин ҳар як кадоми ту ҳушёр бош доно бош ҳушёр бош нафти лавушкашонда нафти ё определёни одамое ҷудо мекунанд ҳамун роҳбару поҳбарои ҷудо мекунанд ҳамунода шароит кара метаҳанд дигарое ғулом нигоҳ медоранд ғулом нигоҳ медоранд ки қувваи кори ресурс шумо фақат ресурсда на балки танҳо тилло медорад ресурсда худи инсон медорад шумо медонед шумо инами 48 нафар тамошо дорӣ ҳар нафари ту ҳамчун ресурс истифода мешӣ одамои хуҷаинда фаҳмидем барои чӣ шумо қувваи кориен шумо энергия доред меҳнат мекунед фаҳмидем шумо пеш мебаред любой чия барои он ки меҳнаттон қатӣ ана и чизоям ресурсай анамин якум худта диди оинада ты ресурсӣ баъд тиллои дига чи давлати ту ресурсай ин чизое бояд ту ҳар як кадоми ту донӣ ҳар як кадоми ту анамин чиза донӣ ҳар инами гӯшҳотон дайкунам хел намедонам сепичка бикунед намедонам партизанӣ ҳушёрӣ талаб мекунад партизанӣ зиракӣ талаб мекунад партизан бояд ҳама вақт ҳушёр бошад любой чия диди анализ мекунӣ любой чия диди анализ мекунӣ хуҷаиношон конкретни инструксия додестай хуҷаино уже худиш часпидестай хуҷаино уже драни дохили тоҷикистон ма дуромадагиам уже кор кардестанд ки шуморо установид каранда рости гапа мегӯям изучат кардестанд
любой хе чишмид да нигоҳ мекунад, павидени да мардума нигоҳ мекунад, чӣ хурд естай, бозоро да мегардад, любой хе изучат мекунад ки мардум чӣ мақсад дорад. Фаҳмидем? хуҷаино да асосан ё да айку ягон чи да кор ино шароит, ино ҳамон чиза дизар ресурса, ҳамо зиндагӣ ай барои ё хушрӯ зиндагӣ мекунад любой давлатда. Барои чӣ ё хел зиндагӣ мекунад 5 заводи тилло надорду мавти ғиломе. Савол анамин чиз ҳар як кадомта калада бошад. Ҳар як кадомта калада бошад. любой шайку касеш да хона сохт, касеш да инами шароит карда дод ҳамин давлатҳо да ӯ чизора талаб мекунад ё пага оянда. Аҳмо одам запомните, ман да ягон чиз додагӣ нестай. Ман казармада зиндагӣ мекунам. Маҳмад медонӣ. Мара гарени азоб додагиянд. Тирмаям кардагиянд намедонам, картсерам шинондагиянд. Касе картсера медонад. Любой кор кардагиянд. Танҳо барои партизанӣ. Танҳо барои ки ресурса ман мегум. Ман медонам. Фаҳмидӣ? ҳар як кадомут ҳушёр бош. Ягон ту дода нашав ягон чида. Ягон вақт дода нашав. Запомни. ҳушёр бош, зирак бош, анализ кун. این همین زپیس و اینستروکسی های هر کدام مونده درست گوش کن تماشا کن همش من گفتم اکثریتش ای که چمدانش تیاره سموشون تیاره اولادشون اینجا گریزه پریزه ایگودکیشون روی کردن نامشون دیگه نام کردن داشه اویله های بود که پروگرام های بود که همو ایگودکیش فرزندای روی میکردن سالهای 92 93 94 95 98 تا 2000 بسیار آدمایی که امریکا اروپا دیگه جو دولت‌ها خوندگیان ترکیه دا خوندگیان انامو رو تیار کردگیان او رفته اوجا ده کو اسیمیلیاسیون شده انامجا کلان شده دیگه نامو خطای کو نام انو خیش خدا شونای فهمید خیشوی خود شونای ناموش نام انامو دا پول پامش ایکو شد میراد رسورس میراد اوجا پرسنتاشون نام همون دا جو شده دیگه نامو خطای هر یک کدامی تو دونی پارتیزان شاو پارتیزان آزادی فهمیدین партизан айку партизано давлата ки гирифт ягон минтақа намешад танҳо дар паспорт ранги америка тоҷик мешад тамом американец айку америкада анамехе мешад ани тоҷикҳо да тоҷикистон мешад хатлон намешад суғ намешад намедонам ҳичи намешад президент 1 сол мешад 1 сол 2 сол ки шуд вай медузад фаҳмидин ай хотири ягон тур набурод фақат партизан мешӣ партизани озодӣ партизани зиндагӣ ҳамаш анакун мегзарем чида контрапартизанда контрапартизан чист ман шумода мефаҳмонам контрапартизан айку партизан ҳама вақт ҳушёр бошад партизан ҳама вақт аналитик бошад партизан ягон вақт манипулятсия ба дода нашавад партизан любой кора мекунӣ як кора мекунӣ коғаз кенте мекунӣ пул да атпичаки палисе намемонад ман шуморо бегӯм пул да нависе нагарако атпичаки палистон намемонад калада бигӣ бо навис гугл да бухон фаҳмиди пул даст ба даст меравад фаҳмиди ӯ намемонад тарсай WhatsApp айку мегиранд телефонота прослушка не то телефона даст ягон кас нафтад прослушка кар наметавонад ягон кас ва WhatsApp атам фаҳмиди любой чизе ки дори ту фаҳмиди асосан WhatsApp фаҳмидин истифода барӣ баъд ё вайб любой вайберам фаҳмиди прослушка кар наметавонад танҳо WhatsApp прослушка кар чи прослушка кар Telegram ани урусоай ман гуфтам шумо Telegram ани урусоай ман боварӣ надорам барои он ки ҷое ки русоай уҷа пулай визиткаай фаҳмидин уҷа фурӯхта мешавад барои анамиқа ҳар як кадоми ту анализ кун фаҳмидин гуфтум через YouTube 50 каса установид мекунанд 10 та канал мекушоянд ҳамун каналҳода медроен инами каналҳои блогера ягон чи менависад дуруға ягон чира тов метад шумо ҳамонро навистен 50 каса установид мекунанд ҳар як каналҳошон ки 50 каса установид кунанд бифаҳмед ки чанд каса установид мекунанд фаҳмидин барои ҳамин ин чизо партизани аст партизан бояд ин чизоро чотка донад партизан дигарошда бояд донад мубориз мухолиф любой асосан мардуми қишри оддӣ азоб мебинад асосан мардуми қишри оддӣ зарар мебинад асосан қишри оддӣ результат мекунад асосан қишри оддӣ тирмадай далер фарзанди ки буд фарзанди оддӣ ай Izzat Amon farzandi ki bud farzandi oddiy ay любой инсон ҳамуҷа ба шиштагӣ ай ҳамун роҳбарое ки ҳамуҷа ба хушрӯ зиндагӣ мекард ҳамуҷа дам омадагӣ хушрӯ зиндагӣ дорад ҳамаша чотка анализ кун чотка фаҳм ҳамун ҷияну роҳбари ҳамун авлодое ки ҳамуҷа ба буд ҳамин омадагиам бо иҷашнам айку хуҷаино хата инам хе контакт результат кан танҳо мақсад ресурс ай любой хе тов битем любой чи бисозем мардуми фикраша тов битем ресурса бидизем фаҳмидем ин чиз ай фикри ягон туд набурояд фаҳмидем ё касеш шавад касеш нашавад ё муттаҳаманд
ман иёра мефаҳмам. Ранге ки мегӯн ку аксар коргарои давлатие ки дар дохил аст мефаҳмам, ман шумора имом хатибое мефаҳмам ки заложник судбиянд, иёшам бо ахуҷаиношон вобастаанд. Иёрам ман мефаҳмам ки заложник судбиянд. Но ман ягон зоб зависимӣ нестам. Ман ира ошкор мегӯм, любой ҷода мегӯм. Ман азоба гузаштагиам. Ҳама ҳар рӯз азоба метан. Любой время инами дар медарояд. Инами хуҷаин ҳамиё медарояд шояд. Фаҳмидӣ? Не ки ҳар як қадоми ту нотарс бош. Нотарс. Амал кун. Ҳамин ман худман нишон додагим, тамом бас. Ягонта нишонати. Аксариятат партизански система ки кор кун. Ҳамин маскировка якум системаи ту бошад. Маскировка анализ. Аз назар гузарон, муайян кун, амал кун. Фаҳмидем? Инам 5 та чиз. Маскировка, аз назар гузарон, муайян кун, амал кун. Фаҳмидӣ? Партизанӣ ҳастӣ. Анакон контрапартизанӣ бемегзарем. Контрапартизанӣ чист? искусственно любой че ташкил мекунанд. Искусственно ҷанг ташкил карданд ку қирғизба. Бисёр одамро бурдан, авангарда бурдан, дига киса бурдан, ҳамара бурдан киштанд ку коргарои мақомота бурдан киштанд. Фаҳмидӣ? Искусственно ташкил мекунанд, аввал установид мекунанд мардои бадили гурдара. Баъд мебаранд мекишандш. Фаҳмидӣ? Анамо искусственно ҷанг ташкил мекунанд. Искусственно лидерро месозанд. Лидерое ки аз ҳамуно ба алоқа дорад. Ҳамон вақти ҷанг ба алоқа дошт ку, бо ҳамуно ҳозир лидерое ки ҳаст, бо ҳамуно қати алоқа дорад. Хешу таборои ҳамон одамо ҳаст. Фаҳмидем? Барои чӣ Иззат ҳамон лидер нашуд? Аз мардум буд ку. Барои чӣ намедонам дига одамо далер лидер. Любой инсоне ки буд, Каромат Шарипов буд. Любой иёра намемонам. Барои иё аламон ҷанги якумда набуданд. Бо вақтам хеле цепочкада набуд. Фаҳмидем? иёда цепочка дар кора. Анамон цепочка ки пайванд бошад, ҳамон месозанд ӯ контролируемаи хуҷаин барои ресурс. Фаҳмидем? این چیزام ای خاطر یگان وقت نبود. این کنترا پارتیزانه. بلاگرایی که دروغی رسمانند میسازنو شما پادپیسکا میکنن через او مستند میکنن یگان چی نوشتن کو روی میکنن اکانت پارتیزان любое время نامش نباشد. اکانت پارتیزان любое время دیگه باشد. فهمیدین؟ انا این چیزا رو باید دونید. بعد عین حال این چیزا های کو блогеру дига одамое ки қимор любой чи ташкил мекунанд ки шумо ҳамҷода медроен, фаҳмиден, медроен, пасаяна пул гузарондастен, через пул тон установид мекунанд. Бовар кунед. Ту пасаяна қимор бозӣ мекунӣ ку через пул мегузаронӣ уда. Ӯ мегӯяд ки пасаяна клиенти ман ҳамин пул. Вақте ки барои диктатор ман гуфтагим шумо да. Диктатор любой одами пулдорро шумо мебинад. Барое ки одами пулдор озодӣ мехоҳад, зиндагии хубтар мехоҳад. Барои анамиқа барои диктатор ҳама вақт пулдор апас нест. Соҳибкор, тиҷоратгар, любой инсоне ки пул дорад, вай барои диктатор апасӣ мешавад. Барои ҳамин ина шумо бояд ҳар як қадому донед. Ҳафои инами шуғнов буд, тилозаводо амино зарар надид. Ҷанги шаҳрвандӣ буд. Чӣ ба? Ҳамҷар на кони кӯмур намедонам, кони намедонам намак. Чӣ ба намекунам? Савол, любой ҷанг ба аҳамият тен шумо. Любой ҷанге ки мешавад, любой давлати дунё ба аҳамият тен ки инами Украина. Аҳамият дитем ки ягон заводои анами хеле чизо, ресурсо кафондам. Будро бин. Немисести 41 нафари. Бин. Не. Калата кор фаҳмон партизан. Калата кор фаҳмон ресурс ба озодӣ, ресурс ба зиндагӣ, ресурс ба ҳайку. ҳамон чиз мардумӣ шавад, ранги Дубай, ранги дига давлатҳо, анами Аврупо, Амрико, ҳамин метод хати ман кор кардистам. Ягон метод набуромадистам. Ман ягон қонуни байналмилалиам вайрон накардистам. танҳо ресурси мардуми ман ба насти мардуми ман бошад, мардуми ман худаш фурӯшад, зиндагии мардуми ман дастойни зиндагӣ кунад. Милисаш 2000-3000 маош гирад, муаллимаш 2000-3000 маош гирад. Доллар қати. Фаҳмидем? ё евро қати. Чиш, иқтисодчиш, любояш, любой бек хона ба мештагиш айку просто так 800-900 доллар гирад, 1000 доллар гирад, 1500 доллар просто так мегирад. Зан танҳо зана вазифаш танҳо хушрӯ хӯрдан, хушрӯ тарбият, хушрӯ ҳама чиза витамин хӯрдан, фарзанди солими бақуввати тоҷик ба дунё овардан. Ман миллат сохтанем. моро хела киштан, хела нест кардан, хела киштан. Ба дили гурдонмора ҳамаро нест кардан. Касе ки айку, касе ки шояд мара дига хефаҳмед. Ман ягон вақт айку ягон ҷо ба ҳама азоби дунёро киштагим, ягон вақт айку на миллат фурӯхтем, на давлат фурӯхтем, на хок фурӯхтем. Ҳама азоб ӯ дора худама гирифтагиям. Тамом. Он чизе ки ман дидам, шумо мо бояд дарк шавад.
من نمیخواهم که شما همه چیزتون پاتریات کنید، چی داخل بودید چی لوبویت. من شما رو میگم لوبویت میگید کو ایجا برا اوجا کار کن، لوبوی کارگری مقامات تحت لوبوی کار میکنن، لوبوی کار میکنن برای چی؟ تنها برای هایکو فکرت بردن. لوبویش تلفن لوبوی کار میکنن اینا. فهمیدین؟ وقتی که نمین شما اهمیت بدین، وقتی که همین هایکو تماشابین زیاد میشود، منم خیلی شده سایکو یوجه درآمدن از هر میکنن، تلفن میکنن، زی مدرویان کی لیج بی عقیب بکشن، لیج بی فکر دیگه جو برن. نه نمیشد دیگه نمیشد. پارتیزان باید همه وقت هایکو چوتکا کار کنی، هر نمود سیستم که کار کنی. ماسکیروفکا گفتم، ماسکیروفکا از نظر میگذرونی، معین میکنی، عمل میکنی. ماسکیروفکا از نظر میگذرونی، معین میکنی، عمل میکنی. پارتیزان کنترا پارتیزان امام علی رحمان قطعی کلانش استفاده میبرد. پارتیزان مردم این زیوتیش بلندش مردم هست. این شمایه این کنترا پارتیزان هست. این امام علی رحمان قطعی کلانش هست. آدمایی که احسابی همون سال 92 آمدن وظیفه بخوردن، زندگی خوشرو کردن، شرایط همه صاحب همه چیشیدن و با این امجاد آمده خودشون داکومنت کردن. نیم گریزه ای که قطاری های مردم عادی های گریزه، فهمیدین؟ اما گریزه هایی که دیگه دولت ها داره همه پارتیزان شد. مردم شما در داکومنت نمیتن. شما همچون رسورس قوه کاری برای خوجایناشون استفاده میبرن. زچم شما ده؟ من شما داشکار میگم. شما را همچون رسورس قوه کاری ارزان نرخ شما اکثریت میدونی. کدامت گریزه هستی، کدامت که کارت گریزه میتاد 3 ساله اون معاشش ایتو بسیارتر ای. تو 945 یورو دا آلمان اگر 945 یورو دا کار میکنی، به داکومنتی 6 ماه 3 ماه داری، نمیدونم 10 یا 12 یورو دا کار میکنی، او 15 16 18 یورو دا کار میکنه، داکومنت دارد. برای چی؟ برای اینکه او تو باید بفهمی را. تو باید هر یک کدامت بفهمی. قوه کاری ارزان، رسورس با رسورس، خیلیش بیام رسورس میگیرد، خیلیش بیام میگیرد تر قوت. چیکار کنم؟ من شما رو هوشیار کردم. دونی هر یک کدام دیگه یگان کس تو ده هایکو یگان چی نمیتاد پروستا تا. یگان کس نون نمیتاد، اوشد نمیتاد. باور کن. این دولت ها دا کو، این دولت ها دا با بهاد امنیتاشون خوب کار میکنن که حتی همین کامپیوتر هم میخری کو مگزین ده. ای تو میلیون جا دا رجیستراسیون میکنن کامپیوتر من. باور کنی رجیستراسیون میکنن که چی به میخری چی. این چیزا رو شما هر یک کدام دانی. باور میکنی؟ تاجیک باید هوشیار باشد. من میخوام که تاجیکی من هوشیار باشد. انامینا چی به هوشیار شد؟ انامینا با اخوردیش خوک یاد میتیان. خوک دوست داشتن یاد میتیان. وطن دوست داشتن یاد میتیان. یک درخت میشینونن، انامین نشون یاد گیر که انامین وطن، زمین. بابا کلانی تو برای انامون زمین واینه کرد. جنگ کرد، نمیدونم خون ریزون، مادران مرد، پدران مرد، برادران نمیدونم 7 پشتام مرد برای انامون تریتوری گرفتن. میدونین شما اول تریتوری به هر چیزی که هست نصیب و تقدیری تاجیک بوده است، نصیب دیگه کس نیست. من همه ملت دوست میدارم، من آدم جدا نمیکنم، من دیگه ملت های ای تاجیک جدا نمیکنم. نو ریسک و نصیبی ما است. برای چی نان دهنی خود ما را ما میتیم، با خود ما غلام میشیم. ما نیستیم کوخی، ما کرگی نیستیم کو. کسی که زویسی می بود همینا دا نمیدونم همینا وابستگی داشت، همینا دا فروخته شد، همه دا فروخته شد. باید همه خود چون جواب بگویم. ما چی جواب میگوییم؟ ما همه چه دونیستیم چی؟ لویق شیرالی گفت دشمنانی وطنم اجنبی و خانگی گفت کشتنش. نمیدونم هر کسی که گفت همه را کشتن. همین نمیاک داد کرامت شریف گفت و ای دیگه جو کنترل نشد همش همو را کشتن. هر کسی که گفت کشتن. برای چی؟ من آشکار میگم خوجاین دارم. خوجایناشون دجای نمی جای من ایستادگی بیام در کار باشه ریسورس میبیاد. چگونه ریسورس میاد؟ الومینیوم میباد. نمی اروپا دا الومینیوم روی میکنن، تیلا روی میکنن، پخته روی میکنن. باور کنین شما پخته روی میکنن. یا زویس میان یا دادو گریفت دارن یا میکشن میگیرن ارزان گرم به پول میگیرن. اچی با ایجاد بعد میورن لوبوی چی میسازن برده میمونن که ترا کنترل کنن. لوبوی فرزندای او همجد اومده بروافتگی همش زندگی کردگی اپریدلونی کامپرامت همه کار کردگی. یا ایجاد هایکو یگانه وقتی که هیچ کار نمیتونن میبرن محکمت میکنن. وقتی که تو به حد هوشیار هستی میبرن چند بار محکمت میکنن. وقتی که نمیشد کو دیگه یگان کار نمیتونن، بیزار میشن. فهمیدی؟ بعد بیزار میشن، بعد اونجا گابزنان میگذارن. گابزنان باید نکنی. گابزنان ملتی من کی میکنن.
гапзанон мардуми ман инами 345 нафар боши авангарди коргари мақомоти любой касе боши мухолифи муҳоҷири қатори мухолифи қатори ку анами тиқати гапзанон мешан ман қати не ман танҳо ҳаққа гап мезанам фаҳмидем аз номи шумо он чизе ки дидам он чизе ки чашм қати дидагиам ҳамчун коргари пеш мақомотам будам ҳама чира медонам ман ягон одами айкучо омадаги нестам ман фитестам ки 11 сол кор карда боши 11 сол ба 11 сол ҳар сол як бор ВКК мегирад военная врачебная комиссия солими то устуғона то психологический портретат савол ҷавоб мекунӣ ҳамара ман гузаштагим худам бетаға бе ҳеч ки ман хака ман звани баланд нагирифтам ҳисоби ки ман бетаға будам бетағае ки гӯш намекардам ҳеч кира фаҳмидӣ гӯш ки накардӣ ҳеч чи наметан ха баъд иқлими географӣ ба уҷа ҷудои андозие ки уҷада ё намекунанд ҷудои андозия ҳама вақт хориҷиҳо мекунанд хориҷиҳое ки дохили тоҷикистон ва ворид шудагианд ҳама хел пусту хуну пайванд шонда дуромадагиам анамуно ҷудоӣ меандозанд одамое ки зиндагишон ҳисоби ҷудоии минтақаҳое ки хафа намешаванд мардуми хатло он минтақаҳое ки ҳисоби ҷудои андозӣ зиндагии хуб карданд в течение 30 солда ё ёд гирифтанд ки ҷудо мекунем иша аин ленабутри ида атравид мекунем ида атравид мекунем зиндагии худмо хубтар мешаванд но ки ё ҳамира ёд додани ёда тиллоҳошоно диздестанд ё тиллоро намефаҳманд фаҳмидед намефаҳманд барои анамиқа ира ҳамаша сохтагиянд қишри оддие ки ғулом ҳастем мо мардуми оддие ки ғулом бори истифода мебаранд иёра ҳайку ба воситаи иё ҳайку ҷудоӣ меандозӣ мегӯд иёра пулошоно кашида мегирӣ зиндагӣ хушрӯ мекунӣ ман айҷа як бурда ном мету мега иё ҳама хелид мекунанд иё ғуломбон да ғуломбон мешад иё худшонам бо истифода мебаранд хуҷаинош бо ина хеле ку мегӯяд ҷудои андозӣ танҳо ҳамон одамое ки аз пушти мо сарват ҷамъ карданд ҷудоӣ андохтанд пул ҷамъ карданд ҳама медонад ки пул ҷамъ кард ҳама медонад ки вазир ҳама медонад ки роҳбар бояд роҳбар ҳамаи минтақа душанбе бояд начальник увд ай шаҳри душанбе бошад начальник амният ай шаҳри душанбе бошад намедонам раисои ҳукумате ки ноҳияҳои 4 ноҳияи тобеи шаҳри душанбе ай шаҳри душанбе бошад фаҳмидем ҳама чи налог ай шаҳри душанбе ҳама чи местни бачаҳо бошад местни шаҳри душанбе раиси ҳукумати шаҳри душанбе ай шаҳри душанбе бошад местни сағира бошад на балки ким куҷо таваллуд шудааст омадааст не местни сағира бошад президент ҳама яксолӣ мешавад ай тамоми минтақа успед мекунад ҳама президент мешавад ягон проблема нест ягон кас ки ҷанг намекунад ягон кас гӯштша намехӯрад ҳама президент мешавад барои анамқайко ҳар як минтақа ба кадри маҳаллӣ роҳбар бошад шаҳру ноҳия ба ҳамун минтақаи милиса шайку коргарош анамун начальник милиса бошад фаҳмидем анамун шаҳру ноҳия ба ҳаст анамун прокурори ноҳия бошад анамун раиси ҳукумати ноҳия бошад анамун раиси налоги ноҳия бошад ҳама чи бояд ҳама чи анамихе шавад но якдигара бояд ҳурмат кунӣ танҳо калимаи тоҷик мешад паспорта ранги амрико тамом территория ҳама тоҷик аст хеле ҷудоӣ кардан дига хоҷаино ҷудоӣ кардан найку ҷудоӣ бировардану тоҷика девонаю ҳарчи бировардану намедонам ҳарчи бировардан намешавад дига ин метод дига бояд раҳ наравад тоҷикда контрапартизан ба дода нашавад партизан ҳар яктат ҳушёр бош ҳамат пулда уже атака кун ай калимаи пул уже эмомали як қимоб шудаги уже фаҳмед ки уже пул да ҳамиё нависетанд дига ҳамин сомония мебинад уже назарашда гир мега пека сар мешад пул аёфи чико кунам фаҳмидӣ пул фаҳмидид ҳамун постовоиш айку поста месад ҷои корш мерад ҳамун постовоиш безор шудаги пост форма мебошад ку бо ман имрӯз сурати ёнон формаам ки монду ки бо девона тарғибат фаҳмидед партизанӣ бикунед партизанӣ фаҳмидед барои анамиқайку постовой ҳамин намедонам ҳамин патриота фаҳмад партизана фаҳмад девона мешад ҳамин пекати патрула ҳам парковка даже шофёруш мега ки ҳамҷа парковка кунам раис мега ки ҳамин пекати нагӯ ҳамун таваққуфгоҳ кунам мега ҳама пекати амал кун партизан любой ҷода нависен амал кун фаҳмиден амо партизан армияи мардумии озодихоҳии тоҷикистон ин армияи мардумӣ аст инҷа ба ҳама баробар аст инҷа ба ҳама як хел аст инҷа ба ягон касае ку намегӯяд ки ман аз ин боло ман просто шароит ман ҳама чиро ба калла гирифтам ман ҳама чиз ма гум кардам радди ҳама чие фаҳмидан ман ҳама чие фаҳмидагиам ҳамара чотка фаҳмондистам шумода ҳамара он чизе ки дида пусту шкура майкунем пустама дидести анин пустунда санҷидаги чиза шумо дофтестам ягон кас ин чиза намегӯд шумода
ягон вақт намегӯд. Любой каса истифода мебаранд. Тоҷикое ҳаст ки конкретно фурӯхта шудагианд. Тоҷикое ки фарзандои ба ҷоиҳошон инами давлатода ҳаст, фарзандои ба ҷоишо оварда мондагиай, калон кардагианд, инам хе давлато бо гаштааст, бо буромада мегӯяд ки бо уҷудам зани тоҷику бо фарзандои уҷо будагиша медонитаин шумо, фарзанди ба ҷоиша намедонед шумо. Фаҳмидин? Любой хе амал мекунанд. Пулоя медизан, номои ҳамода мекунанд. Любой хе мекунанд ки танҳо барои ресурса дузидан. Танҳо ресурс иёда дар кор. Дигар ягон чизе дар кор нест. Барои ҳамин партизан бояд чхел бошад, маскировка мекунӣ, аз назар мегзаронӣ, муайян мекунӣ, амал мекунӣ. Ҳама вақт ҳар як коре ки мекунӣ миллион бор фикр кун. Миллион бор фикр кун ки чӣ хел аст, чӣ хел нест. Фаҳмидӣ? Амал кун. Натарс, амал кун. Отпечатки пальци мемонад, мегӯяд ку ягон чи инами отпечатки Google бидиро, бихон. Отпечатки пальци оя ҳамун коре ки мекунӣ ту, ҳамун идеи ту ку кали туда меояд. Намедонам пул ки мекунӣ, коғазча мекунӣ, любой коре ки мекунӣ, любой ҷо менависӣ, любой коре мекунӣ, ана отпечатки пальци мебинӣ. Краска, намедонам, ҳама чи намешавад. Фаҳмидӣ? Любой экспертиза, ман шумода гуфтагиём, 99% рост метад, 1% рост наметад. Анамун 1% ку даже айку ина фарзандор инамун ДНК буфаҳмед, инам программаи урусо буд ку ДНК. Ҳамура тамошо кардагин, ҳамура тамошо кунем ку 99% мегӯяд, 1% не. Анамун 1% айку шумо бояд то битен 1%. Ҳама ҷо ба айку дунё ҳамаш айку кодда айку маҳкамай. Лекин ман шуморо гуфтестам ки мардуми ман доно шавад, мардуми ман ҳушёр шавад, мардуми ман ягон вақт айку ягон чиба дода нашавад. Мардуми ман фақат амал кунад танҳо барои зиндагии хуб. Барои зиндагии хуб меҳнат мекунӣ. Ҳамин тобела кунӣ, намедонам шудгор кунӣ, меҳнат кунӣ, заминида хушрӯ ҳосил метад. Фаҳмидин? ҳам меҳнат кунӣ, намедонам любой чам фарзанд дам меҳнат кунӣ, хушрӯ фарзанд таваллуд мешавад. Фарзанди хушрӯ ба воя мерасад. Фарзанди бахтл ба воя мерасад. ҳар чизе ки ман шуморо мегӯям, ман гишна калон шудаги нестам, ташна калон шудаги нестам. Агар ман шояд гишнаам, ташнаам калон мешудам, манам меафтидам ягон чизи хушрӯ, нона болошда маска хеле мемолад, ярақируқ мекунанд, бинигарао давида мери, нони ба мазза буда гифта. Не, ман ҳама чиз дида калон шудаги сағираам. Ман да ягон чи лозим, ман да ҳатто мегӯям ку партизанӣ барои вазифа буромадагиш не. Партизанӣ барои вазифа буром. Партизанӣ барои номус хестагӣ. Партизанӣ барои миллат хестагӣ, барои чӣ? Миллати ман танфурӯш. ҳар як партизан бояд донад барои чӣ то соли 89-90 зани тоҷик трасада намеистод. Зани тоҷик айку худша буромада айку намеҷумонд. Зани тоҷик айку муҳоҷирати меҳнатӣ намерафт. Гуреза набуд. Фаҳмидӣ? Ҳамаша анализ кун худат. Худат партизан анализ кун. То соли 90 чиба набуд? Чиба набуд? Фаҳмидӣ? Чиба гуреза набуд тоҷик то соли 90? Чиба набуд? Ҳама чи анализ кун худат. Бояд донид. Бояд донӣ ки одами басавод ҳама вақт давлата пеш мебарад. Одами бесавод давлата мефурӯшад. Давлата мефурӯшад. Бовар кунед. Уда давлат дар кор нест, уда давлат нест. Уда зиндагиша шикамаша. Танҳо шикамаша фикр мекунад, шароитша фикр мекунад. Инами шароити ман дайку любойчо овардамон ку як ҳафта меистад ку мегирезад амиҷа. Бовар кунед. Фаҳмиден? Касе ки мешиносад медонад. Любой корот мекунанд ки трайку, любой хе атакат мекунанд. Бовар кунед. Хуҷаиношон ки ман дар рак намуд атака мекунанд ки любой чи шави ту. Намедонам ягон, намедонам алкаш шави, наркоман шави, любой чи шави. Но ту бояд нашави. Ту бояд анализ кунӣ, пеш бурай. Хони пеш бурай. Натонистам. Ман наоборот хондан гузаштам. Ман наоборот хондан вибр кардам. Хондан ки гузаштам, уже дохил шудам. Уже анам хеле пеш бурдам худам. Фаҳмидӣ? Но и қин аст, азоб буд. Забон омӯхтан дига чи азоб аст, қин аст. Рости гапа мегӯям, ман забона намед, ман худам ёд гирифтагим забонам. Бовар кунед. Худам инам хеле чишта хонда, инам то ҳозир ман худам старатса мекунам. Барои ҳамин ягон кас нон наметад. Ягон ҷода орзу накун ки ман ҳамуҷа мерам, ман ба нон метад. Ягон кас туда нон наметад. Тира даъват мекунанд, любой хе таърифит мекунанд, ҷа хуб ку ӯ фикри туя манипулятсия мекунанд. Тира бояд айку биёрам қувваи кори арзон истифода барам. Бо ресурса ҳам қуввати сарф мекунӣ, ҳам ресурста медизанд, ҳам умрата мегзаранд. Сета этапта мегиранд. Се этапи жизнития мегиранд. ҳам тира фарёд мекунанд, ҷа зур корда биё мегӯянд, ту меёӣ, ҳам меҳнат мекунӣ, меҳнати арзон, як, ҳам ресурста айҷа медизанд, фикри ту итарафта шид. Фаҳмидӣ? Любой хелид мекунанд. Фурӯхта нашав.
мантра мегум ҳар яктата хона тайку деэтажа сеэтажа мешавад. ҳамун танҳо ресурс мардумӣ шавад. мардумӣ бояд шавад. мардумӣ ҳар як минтақая мардумда бояд тааллуқ дошта бошад. тилло ҳисобдиҳанда худи мардумда ҳамун мардум худаш вибор мекунад якта лидера ай минтақаш ана ҳамун ба дасташ ба ҳар рӯзе ин имрӯзе тиллое ки мешад душанбе дамети як ноҳияш дамети сино дамети например сино худаш як одами ба тамкини худо тарси намедонам тамоми тараф мешрегира вибор мекунад фақат ҳамун пула ободӣ ҳамун ноҳияи синошда ноҳияи фирдавсишда ноҳияи исмоили сомонишда намедонам ленский районда ҳисорда ҳар рӯза пули тиллои анаму мегирад ҳисорида бадахшонида дарвозида ҳар як кас намеди ки худо тарс одаме вибор мекунад ана ҳамун худаш ҳисоботдиҳанда дар назди мардум мешавад ки пули ҳамун тиллори гирифтагӣ ки имрӯз савдо шуд куҷода сарф кард. бояд мардумӣ шавад. ранги дубай, ранги швейтсария, ранги давлатҳое ки ман гаштам дидам изучат кардам. фаҳмидед секрети пешравӣ дар куҷо? секрети пешравӣ танҳо бояд мардумӣ бошад. ресурс бояд мардумӣ бошад ва маблағ ба мардум ворид шавад. пул нақд мерад ауксион мекашад ранги дубай дубайдам минтақаи озод аст. швейтсариядам ҳам хеле ҷоҳо аст. германиядам ҳам хеле ҷоҳо аст. анамуҷада айку мардум анамуҷада меояд хердоро анҷа пули нақд кати мехарад лубой чия пули нақда мемонад меравад. ин чизоро нишон наметан шумода. барои он ки ин сирри давлатӣ аст барои намехоҳанд як кас бой шавад гар дуюм одаму бойш намехоҳад намехоҳанд. барои анамиқа айку ҳар як кадоми ту ҳушёр бошӣ. контрапартизан манав хуҷаиношон конкретна кор кардистанд. хуҷаиношон як намуд кор кардистанд ки барои контрапартизан барои танҳо аниқ кардани партизан танҳо барои аниқ кардани партизан партизана калаш миллион сомонӣ меистад. ҳозир медонед шумо ин ин пулое ки инҷа мондагӣ миллионуш меистад. барои он ки доступ ина инҷада нест ина ин каналда ягон кас ба доступ нест ғайр аз худи ман дар назди ҳастӣ дар назди шумо ҷавобгӯ ҳастам любой партизане ки қапидам. фаҳмидед барои он ки ҳар як кадоми ту айку бояд донӣ ҳар як кадомот донӣ ҳар як кадомот ҳушёр бош. ягон провокатсия ягон чи дода нашавад. ӯ блогере ки месозанд любой ҳофиз пофиз любой бовар кун мебурояд инами тирси қати айку куҷада мегардад пеши исмоили сонива сиёмка мекунанд ки фалон вазир девона шудай ҳама тамора тамошо кунӣ. любой кортон мекунанд любой кортон мекунанд ки шитоби фикри шуморо банд кунанд. фаҳмидед ина меша занаш хеле катай мегад дуруқ занаш ки ҷанг кунад якта кино ташкилет мекунад ҳамат фикрат дамуда мешавад. лишби ресурс ай хотират бурод. свет надорӣ партизан шав. об надорӣ ҳозир айни ҳол свет надорӣ светат мемурад. фаҳмидед партизан шав. барои он ки фикри тия банд кардестай светда то сара ту бояд света ҷун фикр кунӣ. барои он ки ресурса фикр накунӣ света фикр кунӣ. барои анамқа партизан шав. фаҳмидед партизан шав ҳама чиз мешавад. любой ҷинчироқ ки мешинӣ партизан туфли гӯдакат даридай партизан шав. сумкаш даридай партизан шав. либосиш даридай партизан шав. любой чишҳай партизан шав ки пага гӯдакатда партизан шудӣ ресурс мардумӣ шуд гӯдакат худаш пул мегирад ай давлат. ана ҳамун пуле ки мегирад палучат мекунад ай таваллудаш то калон шуданаша даже мегирад анамун ҳам хӯрданаш намерасад ҳам пуштанаш намерасад ҳамаш намерасад ранги анамин давлатҳо. барои анами қайку партизан шав. партизан шав намедонам ном надорӣ партизан шав. гишнамонди партизан шав. любой чи шуди партизан шав. куҷо ҳаққата вайрон кард ҳуқуқата вайрон кард гап зада наметонӣ партизан шав. дуру анамин канал байку тамошо кун ҳама видеои тамошо кун калад мошни кор мекардагӣ мешавад. калад як намуд кор карда мешавад ки инҷаи ман ҳамаша гуфта наметонам. ҳамаш ҳаст анамин записоба тамошо кун. соҳибкору дам дахт дорад муаллими дам дахт дорад устози дам милиса дам дахт дорад судия дам дахт дорад намедонам амнияти дам дахт дорад солдати дам дахт дорад. любой муҳоҷир мухолиф любой қишри ҷомеда омӯзгор любой каса ин дахт дорад духтар пухтар ҳамара мо гуфтагием. ҳушёр шав доно шав ки як бори дига хатое ки 89-90 сар карданко амино сохтам анамуна мо содир накунем. ман бояд дига мегӯям ино ҳайку дурӯғ ҳайку ҳамун соли 89 аҳамият битен видеора ташкил кардан анамунам контрапартизанида видеора ташкил кардан кинои каратера мондан десеше ки каратисторо буровардан через каратистои айку реклама кардан шумо ой ҷангараи ганда ай тарсидан дакор мегӯи и тарс додан ай уям ҷанги ура мебинид тарс пайдо мекунӣ да тарс додани мардум ай партизан ай фаҳмидӣ спортсмендигарини будай. баъд
анаму спортсментой сохтан ДСШ-ҳо буд, ДСШ гуфтанӣ баъд дески юнишни спортивная школа буд, расшифровка мешавад. Анаму ДСШ кате айку анам хе одамои ташкил кардан, анаму одамои айку бар зидди милисаҳо истифода бурдан, милисаҳо агентҳо истифода бурдан, гумоштаҳо авангард павангард военакҳо истифода бурдан, спортсменто иёра зад кишт эсвису кард, баъд ҷинояткорро овардан айку спортсменто куштан, спортсменто через ҷинояткорро куштан, через турма пурма инам хели ҷинояткоррошон мекушанд. барои анамин провокатсия дода нашав. чотка бояд дон барад ки ай, чотка ҳар як партизан донад ки барашда ки ай. ҳамаи қишри ҷомеа барои мо инсон, спортсменшам, ҷинояткор, ҳамаи мо тоҷикем пеш аз ҳама. тоҷик но якдигара айку хоҷаинобо бовар карда намедонам. тилло тамам мехарам, ту пул метиҳам, гӯдгара бовар накун. У тилло ай ура любой хе мефурӯшӣ ту. Ман тра мегӯям любой хе мефурӯшӣ. У санги ту ай любой хе мефурӯшӣ. Намедонам дол коғазда дода нашав. коғазда дода нашав. коғаз фикри тия фиребкара гирифтана. Ранге ки алик-малик пулта мегирад, намедонам шкатулка мемонад, хеле мекушад чи неску анам хеле. Фаҳмиди чизи дар корита мегирифт, коғаз дод, коғаз чи кнопкара меҷиқа бо печат мекунад. Фаҳмиди миллион та печат, зато чиза кашида гирифта ист. Ту бояд ин чиза донӣ. ин чиза ҳар як тоҷик донад. Фурӯхта нашав. любой категория тоҷика. имрӯз ё нести мера давлати мо. Ай дасти намин хоҷ, уҷа хоҷашон активна уҷа ҳаракат карама даромад. ҳаст записаш. мансабдоро боям ҳаст записое ки медроен гӯш мекунен 20 минутай анамҷоя гӯш мекунен чихе мақомотҳои истифода мебарад, кадомаш барзиди кадомаш чихе истифода мебарад ҳаст. соҳибкоро боям ҳаст. ҳамаи категорияи омӯзгор, ҳамаи категорияи инсон ба запис кардагем. ҳар якта тамошо кун, ҳар як мутахассиси соҳат соҳаи худтат будро тамошо кун, дигаро дароӣ кун. ҳар яктат ҳамун мактабда кор мекунӣ, намедонам ҷамоатда кор мекунӣ, намедонам милисахона кор мекунӣ, намедонам прокуратура кор мекунӣ, судда кор мекунӣ, амниятда кор мекунӣ. барда 4 3 5 одами доверенӣ дорӣ. мухолиф ҳастӣ, 4 5 мухолифи радавои бедокумент ҳасти ку бедокумент. ҳамин 4 5 рафиқе дорӣ ки намедонам якта дута рафиқе дорӣ. ҳеҷ чи набошад, ҳамун хонат ба ҳамун оилавӣ гуреза шудӣ ку, ҳамун оилавӣ туда бовар мекунад ку. анам оилавӣ кати айку системата соз бари якдигар дабес. фаҳмидӣ? бари якдигар дабес ки ё танҳо тоҷика чикор кардасан, тоҷика экспорт мекунанд, греза любой чи грезат мекунанд, любой кор мекунанд. барои чи хичон документ, хичон ҳама чи мегиранд, шароити хуб да зиндагӣ мекунанд, айшумо бо пул ҷамъ мекунанд, коғазча метем, инам фиребтон мекунанд, лижби гӯштонда бизананд, нами плюс минус инам хеле мекунанд, пулотона мегиранд, ҳамҷодан шароит ё ресурса додестанд. любой давлат да бошанд, ё 70 ба 30 доллар гирифтестанд. анамун 70 ба 30 1 кило тиллоя представить кун. 700 граммаш ида, 300 граммаш ида. анамин чиза бояд донӣ. миллионер, пиллионер любойша месозанд, ҳамун минтақаи худшон месозанд. барои чи? барои фикри шуморо бо анамун ресурса айку дизидан. танҳо барои ресурса дизидан месозанд. любой каса месозанд. любой че месозанд ки танҳо фикри шуморо банд кунанд. фаҳмидед? танҳо ресурс. бояд шумо ҳар як инсон донад ки ресурс главный аст. партизан донад. партизан ҳушёр бош. контрапартизан ба дода нашав. ранге ки инами суғда кадестан, любой ҷода кадестан. анамун нигоҳ кунед. бадахшонда чӣ кор карданд? прокурор духтара анамун духтарака кард, гулбидин хест кишта. суғда айку ина милисара карданд. милиса одамои худшон бо ай минтақаи худшон бо гирифт духтари суғдӣ ки ҳамуҷа кор мекард, милисара бо ҳамин кор карданд. аҳамият дед почерка дидестем, почер. касе ки юристай ҳамун мебини, як дуз як хел кор мекунад. ҳамун дуз як хел кор мекунад, дига хел кор намекунад. барои он ки ақлаш ҳама қадда мегирад. любой ҳамин ҷинояткор ҳамун як хел кор мекунад. ҳам почер як хелай. иёра устозошон бе, иёра хуҷаиношон айку датакой системени намедонам тупой шудагиам ки дига методи нав ихтироъ карда наметавонам. ҳам фақат як почер. ҷанг ташкил мекунанд, раҳам маҳкам кард меган, инамин ҳар чи тема мекунанд, лижби одама бикушанд. дода нашав. фаҳмидӣ? дода нашав. духтароша истифода мебаранд, занакоша истифода мебаранд, ҳар касе истифода мебаранд. блогерое ки ҳастен, блогерада мегӯям ки ман шуморо мефаҳмам, шуморо контролда гирифтагиан ё фаҳмиден, контролда гирифтагиан ки чери мардумро установид кунен, мардума касе ки пул мегзаронад, мардум шудани ресурс чия? медонӣ 10 каса мегӯяд мумкин. ё анамуно установид мекунанд, тамом мегиранд.
فهمیدی уже 10 کس уже خوب رفت با خوبی گران با رفت فهمیدی дода нашел من گفتم методи хороший следователь плохой следователь استفاده میبرن اینا میقاپیدن کابینت میدرورن например кино да دیدگی شما یک چی میدروه تاپین میکنه وای میکنه میترسونه خیلی میکنه میگه بعد دیگرش میدروه چه آدم خوب میگیره تو اوش بعد میگوی کو انا می методона استفاده میبرن ایرو изучат карагиян дода нашел ай у طرف айку ҳамиё зури дорад ин тарафда бо баъзе ҳамиё хубӣ дорад хушрӯ анализ кун ҳар як кадомот айку бародари мани ҳар як кадомот тоҷикӣ барои ман тоҷикӣ ман чи уҷа ҳастам чи нестам ман просто миллати хидмат киштан шадиду бароям хехестам ман медонад ҳама ки международна онда ман кор мекунам мехонам дига мекунам зиндагӣ мегзарад ман ягон касро зависими не просто ки ман шумода гуфтам якум принципи ҳамин созмони милали муттаҳид объединённая организация наций ҳам янке медроянам анаминам контрапартизанай ҷудо кардани минтақаҳо суғду помиру бадахшон любой кас ки ҷудо кард инами навис ку намедонам помирия ягон чи навис леноботӣ ягон чи навис ку ягон ҷода гуфт ку ягон чи навис вай контрапартизан сразадон анами чапдама нависесай ку ман намебинам уҷара ҳамиҷада ягон чи навис буфаҳам ки вай контрапартизана тактики контрапартизан истифода мебарад ҳар як кадоми ту бояд донии чизора фаҳмиди ҳаст тоҷик т ҳарфи т амод армияи мардумии озодихоҳи тоҷикистон армияи мардумии озодихоҳи тоҷикистон тамом дига ҳеҷ чи нест ҳама баробар аст меба ҳайку аба армия медарод меба мардум медарод мухолиф медарод муҳоҷир медарод мухолифи миёна медарод хат кишри миёнае фаҳмидед мухолифи миёна муҳоҷири миёна бригадирое ки ӯ раисо даш ҳамкорӣ мекунад ку оне мухолифи миёнае ки мардумиш бисёр айку бисёр медарояд фаҳмиди мухолифи миёна ҳамун фаҳмиди муҳоҷир мансабдори миёна ҳамаи қишри миёна қисри синфи коргару деҳқон ин армияи коргару деҳқон касе чизе мегӯяд барои мо гӯ фаҳмидед армияи коргару деҳқон ана ҳамин коргару деҳқон унамо соҳибкорода мо гуфтем ана ҳамино ҳама давлата пеш мебаранд ҳаму тиҷората пеш мебаранд ҳамун мардума муҳоҷирата кор ки таъмин кардеста ҳамун коргари миёна мардуми миёна кор ки таъмин мекунанд корчаллонанд ҳамиё идеяҳо месозанд ана ҳамино но мехӯрдагиҳо анаму клано и клано садсоло ҳамин клано ҳама хеле будай ки ин клан ки пайваст будай да клани мисол иҷа қати иҷа хуҷаиношон ки пайваст будай ё ҳам зацепка рафтагиян ҳам хеле месозанда шутоби идора кунанд ҳамун маҳалла минтақая барои ҳамин ягон вақт ягон чи дода нашавед зинда боша ҳамат саломат боша ҳамата ҳурмат мекунем ҳамара гуфтум ман фикроя гуфтум худут ҳар як кадомут бояд амал кунӣ ҳуҷум кун ҳуҷуми партизанӣ кун партизанский атака кун партизанский любой кори партизанӣ намедонам якта идеология ман шумода мегӯм ахири ҳамин барномада мегӯм гӯш кунед египта медонед египта асри чиба асри 3-4-5 египет яке аз давлатҳои тараққикараи дунё буд ҳамон вақт сивилизатсионная страна буд египет анамиба як одам буд алкамиш ҳама вақт бой буд мардаки алкамиш ҳамақа бой буд ҳамон египет вес давлатҳои дунё бо кризис мебиёд ҳамон вақт алкамиш камбағал намешавад фаҳмидед алкамиш камбағал намешавад бисёр одамо ҳамаш алкамиш қарз мегирифт алкамиш қарз мегирифт барои чи қарз мегирифт алкамиш баъд шоҳ мегӯд ки ҳамин ки ҳама қарз метавад ҳамин ки бепул монд ҳамин хеле ситуатсияи инфлясияи дунё ба ҳама бепул монд алкамиш чӯ пулдор монд баъд донишмандош мегӯд ки алкамиш медонад системаи пулкоркуние ба алкамиша фарёд мекунад шо мегӯд ки ҳамин мардуми ман барои камбағал барои ки египет дунё ба давлати сивилизатсионӣ дунё ба давлати пешрафта ҳамон вақт
باید ما عقب نمونیم، باید همه دنیا باید ما را تماشا ده بیاید، ما ده اومده سودا کنند ایشون. چه کنیم که مردم از حالت همین کمبیزاتی بروید میگه. الکمیش میگه که من ده 100 تا ای 100 ولایت 100 تا آدم میتی شهر و ناحیه 100 تا آدم میتی همون 100 تا آدم من تربیه میکنم. متد خودم قدی. بعد من همونای تربیه میکنم دیگه همش میرد ولایت و شهر و ناحیه خودش ده همون چیره میتنده تریتوری خودش ده همون یگیپت ده همون سیستم را میگذروند همه طرفه بعد پیش میره میگه گپ نیست. و همون 100 تا آدم میتاد بعد یک تا جاده الکمیش همون 100 آدم ده درس دادنش ده آدمای بسواد آدمای همون وقت به یگیپت با آدمای بسواد میارن میشینونن که درس بتاد پول چه بوی کردن دولت پیش روی دولت بردن یاد میتاد الکمیش. بعد همونجا الکمیش میگه که یکتش میگه که من شما ده یک تا سیستم میگم. چی میگه؟ من میگه یک جوبوره یک کانال هر روز همونجا خیلی میگذارم همون کانال خونی من ده آب میرد میگه الکمیش میگه. فهمیدین؟ الکمیش میگه که همون کانالی که هست هر روز خونی من به آب میرد نه تا خونی من آب کم میرد میگه. بعد من همونجا به هر روز یک دانگی سنگ میپرتم میدم قدری یک دانگی سنگ میپرتم برای دنبه شدن و طرف همسایه‌های من کوچه من ده آب رفتم میگه. فهمیدین؟ آب رفتم. بعد میگه الکمیش من میگه همونجا ده کراچه بعد دوستش میگه که خب بسیار سراز یک آروباچه سنگ پرتوی میگه همونجا دنبه میشد بعد خونه ده آب میرن میگه نه. برای چی میگه؟ برای اون که من مردمی پایانم نگاه میکنم میگه پایانم هم که ویایم کیپیش نکنم میگه همه ده آب رود میگه. یک جایی من اون طرف هم وقتی رفتم میبینم که او هم آب دارن با نگاه میکنم اهمیت میتم میگه. برای همین این همه خیلی است تقسیمات باید پراویلنی باشه. فهمیدین؟ دیدین؟ برای اوش میگه که چی بی آروب آب نمیپرتم که پول آب طرفی خود رواد میگه. الکمیش میگه که نه من کم یک دانگی سنگ میپرتم که با ادنورمین هر دفعه رفتگیم ده مثال یک سال ده نمیدونم نیم سال ده همون دیگه جای میدیدم که پایان آدمایی که ایمن پایان تر هستن او تا اخیر آب میرد همون آدم آب میرسد یا نه من همه را دنبه را کنم اگر آب پرتم همه یک آروب آب پرتم اگر میگه همه آب طرفی ما ده همسایه های من ده میروه میگه او ده نمیروه میگه بعد جنگ سر میشه میگه. برای همین تقسیمات باید پراویلی باشد میگه. انا این است کو یکی از سیستم این کتاب ده نویسگی کسی که بیزنسمن است کتابای بیزنس همین چی ده نویسگی کتابی سامی богатый человек в Вавилоне по фикрам такой книга есть همون کتاب ده نویسگی анам چی ده نویسگی کتاب ده. برای همین برادرای من هر یک کدامت پارتیزان نبال که فقط پارتیزان باشد پارتیزان одновременно دانشمند باشد پارتیزان одновременно سطح فرهنگی دانش سیاسیش بلند باشد پارتیزان لوبوی انالیز کردن پارتیزان فقط چشمش ده نگاه میکنی خودش اینم جنگید میگه اینم جنگید درنانگی تو میگه که کی است. فهمیدین؟ برای همین ایکو پارتیزان شو عمل کن وطن کوچه تا دوست دار خانه تا دوست دار خانه دا سوید باشد سوید شدن شما میخواین خانه دا پارتیزان شو هر چیزی میخوای پارتیزان شو. تنها پارتیزانی زندگی است تنها پارتیزانی حیات است. برای همه قایکو پارتیزانی این همه چی از پارتیزانی است دیگه یگون چی نیست همه چی از پارتیزانی است. برای همین پارتیزان باش همه پارتیزان دیگه هیچی پارتیزان باش. من میگم که هر کسی که هست نمی چنگ و خواب ده نمیدونم اون کوچه که آدم ها بسیار میگذارن اینجا پارتیزان میگیرد انسان انا این پارتیزانی است انا میخوای عمل کن کلان ده باور نکن من پارتیزانم دیتای خواهی که قربان نشوی خواهی که پشتی تا خیش و تبار نمیدونم آدمایی که رفته است قربانی ده نبری اهمیتی پارتیزان شو عمل کن خودت که نمیدونم همه پاسپورت و همه چیز گرفتن نسبت خودت کامپرومات کردن زاپیس کردن با چند کسی دیگه کشول کرای کو подставить نکن просто марча تو افتیدی تانتی ترا افتوندند همون لاوشکه همه یاد افتیدی دیگرو را ایکو نکشیش دیگرو را просто پارتیزان کن تمام просто پارتیزان کن که خودت افتیدی خودت استفاده برده است اروپا دا خپی بازی
намедонам документ надори хапи фаҳмиди документ намета агане янгаҳо документ дорад чи у тарафишда эмомалӣ бо чи ин тарафишда ҳамун клан зачем дига каса бо меафтони ҳаётша месӯзони накунед партизан шав амал кун инами озодӣ аст партизанӣ дига ҳичи нест озодӣ ин мутлақ аст ҳамин канали охиришда будроен прямая демократия чи навистагим система ҳаст прямая демократия прямая демократияш ҳамихе давлате ки давлат танҳо ба халқ тааллуқ дорад анамихе тоҷикистон бояд анамихе давлат бошад давлат танҳо ба мардум тааллуқ дорад ҳамин нависта мешавад конститутсия ки наменависад ки давлати дунявӣ бунёд дунявӣ ва ягона демократӣ не давлати демократии мутлақ буда танҳо ба мардум тааллуқ дорад фаҳмидем чотка детайлна нависта мешавад ин чиз детайлна ягон роҳбар алиш кара натонад ягон роҳбар ягон кор кара натонад ҳатто ҳайку конститутсия ҳайку ҳамихе мекунем ки дига даже роҳбарои мардум қатиам ҳайку худошон одамошоно монда ҳайку ҳеҷ чӣ кор кара наметонӣ тақсим кара парто авангардам дигартам ҳама тақсим кара парто ку зиндамони зиндамон мегӯм тамом худат медонӣ ҳама ҷода нисбати ҳама ҳайку анализ кара мо додагием барои зинда мондани мардум саломат боша ҳама